ман анамон одами ёшу камбағала интихоб мекунам. Барои чӣ? Барои он ки вай кас қадри манами зиндагия мефаҳмад. Зиндагия медонам, меҳнат ки кардагӣ ҳастанд, ба анамон меҳнат содиқона инчунин ба ҳамин зиндагиам қадру қиматаша медонам ва барои ҳамин ман анамин шахса интихоб мекунам. Одами бояд не. Аслан имрӯз духта ҷавонон ба ин синни сол нигоҳ намекунанд ва албатта он шахсеро интихоб мекардам ки зиндагиаш хуб бошад, аз зиндагӣ бохабар бошад ва ҳаёти зиндагиро пеш бурда тавонад. Во-первых, для меня возраст не имеет значения и богатство. Если у человека хорошее, доброе сердце, хороший характер, то я вышла замуж за такого человека. Деньги, это все временно. Они приходят и уходят, а характер остается. ман шахси калонсол ки мисол таъмин карда метавонад